мардҳо аз муҳоҷирати меҳнатии Русия бо тасаввурҳои фарқкунанда бармегарданд. ин таҳаввулҳоро пеш аз ҳама занон аз муносибати ғайримаъмулии онҳо эҳсос карданд. аксариятш мерава унҷа духтароёш мебинад, занонро мебинад, мега ки хай худо на худмона дода, на суроғи зан мекунад, на фарзанд мекунад. мушкили сириштаи рӯзгори хонаводаҳои муҳоҷирони меҳнатӣ маъмулан ба дӯши занҳо бор мешавад. шурӯъ аз тарбияи фарзанд то нигоҳубини чорво ва ба ҳамин тартиб тамиз кардани манзил фурсати камеро барои занҳои муҳоҷир боқӣ мегузорад, ки дар андешаи худ бошанд. баъде ки аз Россия омад шавҳарам ба ман ҷанг мекард, либосҳоямро ҳама чизамро аҳамият медод. ин хел он хел гуфта ҳарчиро баҳона кафта қати ман ҷанҷол мебардошт. занҳои муҳоҷирони тоҷик бархӯрдҳои номуносиб ва тағйири рафтору суҳбатҳои шавҳарҳои худро ба тез тағйир ёфтани муҳити зист иртибот медиҳанд. шон вақте ки мераванд дар он ҷо мумкин надидагии занҳои саврименият ха ошиқ мешаванд, мумкин мегиранд ягон ҳамсарои ҳамҷаба мисол маъқули дилошонад. тағйири нигоҳи мардони муҳоҷир ба занҳои тоҷики худ дар бисёр маврид паёмадҳои аз ҳампошии хонаводаҳо ва бетарбияти падар мондани фарзандони ноболиғро дорад. иҷода буд муомила соз буд, ҳам хел нигоҳбинаш хел соз 100% нигоҳ мекард, ба кӯмак хидмам нигоҳ мекард, муомилаҳои хушрӯ дошт. аммо ки вақте аиҷа рафт уҷа намедонам савримени духтароро вай мекунанд, мебинанд чӣ мешаванд, зану кӯдакашонро фаромӯш мекунанд. дигар на телефон мекунанд, на кӯдак суроғ мекунанд, на зан суроғ мекунанд. ина ҳозир фарзандош дар интернатанд, сетиша мондагим, иша мегӯм ки барамону надорум шароит хонаҳо чапа шудагиай. теъдоде аз мардони муҳоҷир таъид мекунанд, ки назарашон пас аз сафари муҳоҷират нисбат ба занҳои деҳотиашон тағйир кардааст. иллати бетаваҷҷӯҳиашон аз назари онҳо аз дигар ҷо сарчашма мегирад. бисёраш аз занаш мегузарад, чунки дар Тоҷикистон бисёр зиндагӣ бад аст, аҳволи мардум бад аст, кор нест, зиндагӣ нест. хона рафти ягон бенон беки рафти занак ҷанҷол менавад, барои аз занак гирифта мерад унҷа ки рафт зиндагӣ унҷам қадар осони зиндагӣ дар Русия. ин гурез аз ҷанҷоли ҳамсари худро ки мардҳо яке аз ваҷҳи тасмими ваъдӣ медонанд, занон гурез аз масъулият мешиносанд. дар миёни ин ҳама таҳаввулоту ваҷҷӯӣ фарзандонанд, ки таснимҳои волидайн ба зиндагии онҳо таъсир мегузоранд ва низоми зиндагиашон аз ҳам мерезад.